соати яке розда. Олмахон Мамадназарова, сокини 48-солаи шаҳри Душанбе, 11 сол инҷониб гирифтори бемории диабети қанд аст. барои табобат соле як бор дар бемористон бистарӣ мешавад. барои бадтар нашудани вазъи саломатиаш пайваста аз доруву дармон истифода бурда, тавсияи табибонро қатъан иҷро мекунад. атрофиён ва ҳамкоронаш дар идораи ҳифзи иҷтимоии ноҳияи Шоҳмансур аз бемории ӯ огаҳ буда, дар сурати зарурат барояш кӯмак мерасонанд. дар як ҷо мешинем, як баъзен вақт чой менӯшем бо ҳамкорон, бо хона, оилаам, бо фарзандом. хел вай намекунанд ки ин қанд касал аст, ё пиёлаи ина нагирем, ё қошиқи вай нагирем, мо хел вай надорем. олмахон мегӯяд, ҳарчанд бемории қанд сироятӣ нест, муносибати хуб дар ҷои кор ва хонавода рӯҳияву талошҳои ӯро дар мубориза ба ин дард қавӣ кардааст. ин боно барои табобати бемориаш дар моҳ аз 700 то 900 сомонӣ харҷ мекунад, аммо на ҳамеша ҳамаи доруҳои зарурӣ барояш дастрас ҳаст. доруҳо ҳозир қанд ҳама дору қиматанд. барои ҳамин одамизод ки вақте ки мехоҳад ки саломатии худаша маблағи хел одам мерасад, зӯраш мерасад, я хело зӯраш намерасад, ба ҳамон нигоҳ накарда саломатии худаша бояд одамизод эҳтиёт кунад. бархи беморони қанд аз мушоҳидаҳои худ нақл мекунанд ки бархурди ҷомеа бо ин гурӯҳи беморон на ҳамеша хуб аст. атрофониён мушоҳида кардан мешавад, як хелошо мебинед ки касалии бемории қанд бо ҳамо гирду навош кади суҳбати хуб кардан наметавонанд. вай оила мебурад, хел ба вақти хуш намебурад аз дараш. вақте ки оила ба вақти хуш мебурад, гирду атроф ҳам беморое бинед, қати вай суҳбат карда бо вақти хуш бо забони ширин суҳбат кунед, агар ҳамо беморам аз шумо хулосаи худшо мебурад ки асабӣ нашаваду ки корҳои чида наравад. чунин бархурди номуносиб бо беморони диабети қандро табибон ба сатҳи огаҳии мардум аз ин беморӣ бастагӣ медиҳанд. пизишк Амриддин Абдураҳмонов мегӯяд, ҳамеша хӯрдани ғизои нодуруст, фарбеҳӣ, бемориҳои сироятӣ, афсурдагии равонӣ, бемориҳои ғадуди зери меъда метавонанд касро ба бемории қанд расонанд. ба қавли ӯ, пас аз пандемияи COVID-19 шумораи гирифторони диабети қанд дар тамоми ҷаҳон, аз ҷумла дар Тоҷикистон низ бо суръат афзоиш ёфтааст. ба 81 қариб 82 ҳазор нафар расидааст. яъне теъдоди ин беморӣ нисбати соли 2024 имсол ҳам зиёд шуда истодааст ба қайдгирӣ. ин ҳам аз ҳисоби яъне мутахассисони соҳаи эндокринология, тибҳои оилавӣ ва табибони эндокринолог, яъне гузарондани скрининг ва муоинаҳои профилактикиро, яъне ки зиёд кардан барои зиёд ба роҳ мондан, ин яке аз шаҳодат медиҳад ки яъне зиёд дарёфт кардани ин беморӣ аз ин ҳисоб ҳам зиёд шуданаш мумкин буд. пизишкон ҳушдор медиҳанд ки риоя накардани қоидаҳои тиббӣ ё табобати худсаронаи диабети қанд паёмадҳои марговар дорад, вале дар сурати иҷрои тавсияҳои табибон, парҳезу истеъмоли саривақтии доруҳо бо диабети қанд ҳам умри инсон метавонад оддӣ гузарад. вазорати тандурустии Тоҷикистон барои мубориза ба диабети қанд чанд санаду барномаҳои махсус қабул намудааст, вале солҳои ахир вазъи гирифторӣ ба ин беморӣ ҳамону ташвишовар шумурда мешавад. аз ҷумла дар кишварҳои чун Тоҷикистон ки мушкили дастрасӣ ба хадамоти тиббӣ ё доруҳои зарурӣ борҳо аз забони беморону наздиконашон садо додааст.